ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз магазини Фаришта омадем. Беҳад борои хушрӯви туркӣ дора, ҳамаш турецки тозае. Баъд бо аксия сар додагия озма нишон метем ки чӣ борора арзон кардагианд. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор, нӯҳум дарвоза, якум риад мешавад. Яди магазинои шишагӣ, шашум магазин духтарако. Марҳамат, инам бизрукавкора мебинен, тоза туркиян. Ино 700 сомон будан, ҳозир 400 сомону. Ира бинен 350 сомони. Мана 350 сомон барои шумо духтарако, тоза турки бизрукавка. Мана бо биён ай пеш бинен. Гарантия дора, качествои беҳтарине. ҳангоми шуштани чӣ намеша духтаро. Ина духтаро беҳад ай пеш хушрӯбаи качестваш. Ира бинен. Салом дӯстон, модарон ва хоҳарон. Инак боз мо иқдоми нав гирифта розыгриши навбатии худро оғоз намудем. Шумо мехоҳед иштирокчии ин розыгриши мо шавед, пас аввалин шуда дар командаи беҳтарини мо номнавис шуда аз молу маҳсулоти компания Фаберлик харидорӣ намоед ва инчунин обучениҳоро гӯш карда активно иҷро кунед. Ва шумо соҳиби яке аз ин тӯҳфаҳои беҳтарин ки аз қабили декҳои туркӣ, духовка, миксер ва ғайраҳо мешавед. Обучениҳо бепул, регистратсия бепул аст ва танҳо дар хона нишаста дар командаи беҳтарини мо номнавис шуда барои хонаи худтон харидорӣ карда ва соҳиби тӯҳфа мешавед. Мехоҳӣ? Пас дар WhatsApp навис. Мо шуморо интизор. Стилшам аҷоиботай. Марҳамат духтарако. Касе ки анами либосои туркӣ мехоҳад, биёен пеши Фаришта. Беҳтарин навинкора пешниҳод мекунад, аксияҳои нағз дора. Ана бо ҳамаша арзон карда метия. Курткаам ҳаст. Курткаотон чандиян? Ина духтаро бинед, тоза туркӣ. Мана ино 750 сомон будан. Ҳамаш 350 сомони. И бо ай пеш биёям, бо бубинан вибр кунан, иншаллоҳ ки махбул мешавад. духтаро бинен чӣ хушрӯ. 350 сомон. Моли Турсия. Тоза 800 сома куртка духтаро. Марҳамат, биёен бори туркиро анам хел арзон харидорӣ кунен. Ҳамаш расветкои нағз, ҳамаш хушрӯай духтаро. Ира бинен. Мана аҷоибо чандта фасонай, ҳамашон ами як нарх барои шумо. 350 сомон. хеле дароза, шумо ин нарх намеёбед. Бо бори туркира. Мана капшонашон ҷудо мешава. Ира бинен. ҳам дарозиш хушрӯай, ҳам фасонуш аҷоиботай. ҳам материалуш ҳангоми шуштан ҳичӣ намеша, доғ намегира. Мана фасон намиқа мондай духтаро. доставкаам доранд. дар рӯи экран рақамашон ҳастай духтаро. касе да доставка дар корай, марҳамат нависеншона бо шумода доставкара пурра карда мефаҳмонанд. 350 сомон курткаи тоза туркӣ. ана баъд духтаро инаи кардиганои туркӣ бо омад ай склад анами қадари дига омад, арзон шид. Марҳамат, охирш мондагиай скидка. барои ки ира охиронуш мондагиай чанд сом? 250 фурухта будем, 200 метием. ҳозир 200 сомони шид скидкада. Ахири бор мондаги Мана анами қадарш мондай кардиганора духтаро. Тоза туркӣ 200 сомон. ҳамҷа чандтай нишон метем кардиган? ҳамаш 200 суми. биёен боай пеш бинен. Мана дарози хушрӯ, стилошам фасон духтарако. тоза кардигани туркӣ хоҳен, биёен ҷои Фаришта. Мана инаи фасоноша бинен, бо чӣ хушрӯай. аҷоибот хушрӯ духтаро туркӣ. Мана 200 сомонда метонен омада тоза бори туркӣ кардиган гирен. ино ҳичӣ намешаванд духтаро. вязкаошонам хушрӯай, ғав сакакан.
Mana. Afg'oniston da rohat ha. Kasi girib rahmat. Mana. Касони гирифтагӣ ҳама розиянд. Барои сифаташон хубай духтарако. Чанд тарангай бинен? Ахиронаш ира 3 донаш мон. аз сабабе ки як донаги ду донагиай ҳамаша 200 сомонӣ кардагиян. Марҳамат. Ҳамаш молои Туркия хай медонанд. Медонанд ки молои ма ҳамаш оригиналанд. Ана баъд бисёр касо дар WhatsApp бисёр омада нависонданд ки киртаи вассе дар кора ҳам қадаш дароз. Духтароина киртои ғавси зимистона. Ино чанди? Ино 450 будан 250. Размери калонай. 250 сомон размери калон кирта. Ана бо сиёҳуш ҳастай диден духтаро. Сиёҳушам аҷоибот хушрӯ. Размери калон мепурснед. Ина ҳастай. Чам аҷоибот. Иш чанда? Инам 450 бу 250 шидагиян. Турецки оригинал ҳамашон. Инам 250. Кирто 250 сомон. Марҳамат кинед. Мана. Аз ин сиёҳам ҳастай, аз ин модел ҳамино ҳамаш 250 сомон. Анам хе куртои фасон. Ино барои одамои ҳастанд ки аз зону поён мехоҳанд ҳам васе барои сапагӣ пӯшида. Ина ирам як донаш мон. И чанда? Ира 200 сомон да метием. Мана ишабин 200 сомон духтаро. Ҳамаш бори турки. Ана баъд ина инора скидка кардам. Навори гузашта инора мо 350 мефурӯхтем, 250 карда будем. Ҳозир 180 сомон. Духтаро бинени қахушрӯ ин 180 сомон. Мондагия марҳамат кунед. аз сабабе ки кам мондагиян марҳамат 180 сомонӣ куртои туркиро харидорӣ кунен. Качествои нав. Беҳад хушрӯ. Беҳад фасон. Бо нархи арзон духтарако дер накунен. Биёин бо ба ҳазур хутон аз пеш бинен. Дарозан бинен қача. Ино лепе пурсида будан мо гуфтем тамом шудааст. Мо склада дидем ки камакад монда буда. Ина бинед як бор навор кунем. Аз ино видео карда будем духтаро. Марҳамат. Бо аз склада нами якчанд дона буромад. Омадан духтарако наёфтан, нависта будан наёфтан. Ози якчандта омад. Чанд сум ино? 150 сомон. 150 сомон куртои тоза турки духтаро. Ҳама ино қимат будан. Ҳозир бошад нархи арзону хуб. Сидагӣ будан тамом шуд гуфта буде. Мана аз склад бо буромад духтаро. Марҳамат 150 сомонӣ анами хел куртои туркиро метонен омада аз ҷои фаришта харидорӣ кунен. Духтарако ира бинен чӣ хушрӯ. Аҷоибот фасон и палто 800 сомон буд тамошобино. Ҳозир бошад нархи и 300 сомон. Инаид нарха дар ягон ҷо намеёбен. Фақат дар магазини фаришта ҳастай. Марҳамат биёен ҳисобаки мондагиай духтарако. Мана инаи рангшам ҳастай. Ирам ами акция кардагиян нархиш 300 сомон. Тамом шудаги будан бо и саҳар айсклад. Мана хоҳишмандо тоза палтои хушрӯ. Фасон пад намезана. Ана баъдан ана ин намуд ҳастай модели хушрӯби дига. Иш чандай? Ино мехдоран 350 сомон. Духтаро инош мехдоран 350 сомон. Диден чӣ фасонай ишам. Ана инора бинед. Ана ин моделиш бо дигар хелай духтаро. Мехиш ҷудо мешава. Диден? Мехша снимат кардагием. Бинед бемехам пушида меша мехатиам. Аҷоибот нархиш Ино 1000 сомон будан 350 сомон. Ина духтаро 1000 сомона палто 350 сомон. Иншалло бо скидка мекунам ба хотири клиентои доченки. Ина духтарако скидка карде марҳамат кунед. аз 300 сомон сар карда шумо палто меёбен. 300 не 200 сомон. ҳоз 200 сомонашам нишон метем дар рафти навор тамошо кунен. 200 сомона палтоям ҳастай. Ҳамаш ёдовар мешавем бори турки. Мана ишабинен чӣ хушрӯ. Ба хотири ки молои ма аллакай ҳама клиентҳо медонанд ки качествои навзан моли Туркия ҳанд. Инора мо 750 сомон мефурӯхтем, навори пешина 300 сомон гуфтем. И ахирш мондаги 250 сомон. Ина духтаро ира бинен чӣ хушрӯай. 250 сомон палтои фасони турецки. Духтарако пишаймон намешавен як маротиба биёен аз магазини фаришта назар кунен. Аксия палтои ки ина иёша бинен 600 сомон будан 200 сомон шудан. На духтаро
тоза турецкий пальтои 600 сомона 200 сомон духтаро 2 дона мондагия мана метавонед нависем рақамашона дар рӯи экран мондагием нависем бо шумода маълумоти бештара метиҳанд ана баъд дига моделиш кардаги будем вай тамом шудаги буд я чанд клиентҳо мара пурсида буданд тамом шуд гуфтем ай склади яктаи дига ёфтему ичанда дона мондаги 300 сомон ина духтаро ин моделиш 300 сомон ино мо бисёр фурӯхтем клиентҳо да бисёр махкул а нархи аслиш чанд будира нархи аслиш 700 ина духтаро 700 сомона 300 сомон беҳтарин варианто беҳтарин аксия дар магазини фаришта духтарако иҷада бисёрай палтоҳо биёни намино ҳамаш аксия шудагиай ҳамаш дар рӯзоша бинен чихе хушрӯай 300 сомонак ана духтаро ира бинен чихе хушрӯ иноям аксия дафтидагиян нархиш чандай ино 450 будан 200 сомон шудан духтаро се донамон марҳамат кунед мана се тамондагиай 200 сомон 450 сомон буд тоза турецкий моделиш аҷоиб модели хушрӯай духтарако ба ҳазур мепӯшен мана ягон ҷо рафтандам хушрӯай метавонен дархост кунен доставка дора бо духтарако иҷа кирто чандтаян 250 карда будем ду донаи ахиришмон насиби кадомида боша марҳамат кунед 150 сомон ина духтаро турецкий кирто 150 сомон мана ана баъд бо чанд модели дига доран ва ёшам нишон метиҳанд инорам оригинал качествои беҳтарин ино 600 сомон будан 500 сомон кардем инора мана 600 500 сомонӣ метиҳанд беҳад хушрӯай духтарако ира бинен чандта ранг дора аҷоиботан иноҳози ҳамин модадай бори туркӣ касе ки гирифтани ай духтарако нависен ана двойкора бинен чихе хушрӯай двойко чанди двойко 650 600 ҳар хелаш ҳаста не 650 600 ниш брюкати брюкати пирсидан мо брюкати бовардем бо ина а ира бо платья дарозшам ҳаст мана духтаро ино чандан 600 сомон тоза туркиш духтаро 600 сомон мана двойка фасон ҳамаш фасон ана инора 500 сомонӣ куртора кардагиян бинен чихе хушрӯай духтаракое ки бораи туркӣ мепурсен марҳамат ҳамаша арзон кардагиян омада ай пеш бо бинен касе имконияти омадан дора ана и тунико 250 сомон буд аксияда ҳозир бо арзон шид 200 сомон духтаро марҳамат чандта фасон доран ҳамаш хушрӯай диден аҷоибот бофтш хушрӯай мана качествошон гарантия дорад ана ино 350 сомон будан 230 сомон кардем ина духтаро 230 сомон ино дарозан занакое ки мисол камакак васир пӯшидан мехоҳанд марҳамат кунанд рангош ай пеш бисёрай 230 сомон мана рангои фасон ҳамаш рангои фасон оригинал дар тана беҳад хушрӯ мешинанд ана якта двойка ая двойка чанда ҳамагӣ ду дона мондагия 450 сомон буданд 200 сомон бинен чихе хушрӯ турецкий двойкаи оригинал 200 сомон духтаро малинови цвети хушрӯае пеш азиз ана двойкоям арзон шид аксия рафтистаида двойко яктаи мондагия 450 сума 500 сума двойко 200 сомонияй ина марамат биненда чихе хушрӯан тоза туркӣ мана ҳамаш фасон духтарако нархшон 200 сомон иша бинен катушки намезана тамоман бурукушкати эра бинен чандта рангакои хушрӯ аз сабабе ки якдонагӣ мондагиай духтаро 200 сомонӣ биёен фаришта метия ба нами нархи нақс ана иша бинен ишангуркаяй ай пеш рангашам қа хушрӯай духтаро набурдалқа рангаш хушрӯ наомадастай баъд ана малиновира бинед ишам фасон 200 сомон
Иношам нишон чед, инорам нишона дода будем. Се донаш мон, ино 350 сомон будан. Ина духтарус. Бехад навзай материалш ҳеч намешена. Ҳозир чанд сом? 180 сомон. Духтароина 180 сомон, 350 сомона. Иш ба фасони бад. Ана И 200 сомон, 400 сомон будан. 200 сомона нам хел вязаный рубашка. Хулас интихобш хеле зиёдай, биёен ай пеш. Бовари дорум маъқултон меша, иҷада бисёр чизо доранд. Марҳамат, азиҷама чанд бор набор кардагим духтаро беҳад боракҳои фасон доранд. Омадед бо мебинем духтаро мана. Ҳамаша бо арзон мекунанд, метиҳанд. Рақамашонда нависен, бошмода мефаҳмонанд.